салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Форланд эвакуатор аст бародаро. Соли 2003 сӯзишвориш дизел, мотор сотка бародаро. Коробкаш механик, ҳолаташ хубай. Мошина бародаро нав мотор карагӣ, хидаш рассе рафтагай. хелашин истифода номбурдаай. Ба 17 сум дар кора бо нархи арзон фурӯхта мешавад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша 6000 сомон мега бародаро. агар айноми канали мо занг занед бародаро, ҳатман 5-10 000 сомон арзонш мекунад, ба хотире ки ҳам ай канали мо занг мезанед, ҳам камтар расход дорад. касони харидор ҳастед, рақамро рӯи экранда занг занед, маълумоти параттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро хичбек аст. солаш 91, ранги 97 карагай. сӯзишвориш гази бензин, кузов хичбек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро гази бензин кор мекунад. мотор, коробка, ходовои шамсозай нав мотор кардаги будай. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нарша 25 000 сомон мега. бо харидори аниқ боша савдош мекунад. касони харидори аниқ бошед, рақамро рӯи экранда занг занед, маълумоти параттара дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатӣ бародаро ВАЗ 2107, солаш 2003, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 06, коробкаш механик, ҳолаташ миёнае бародаро. мошин меличовка камтар кор дорад, мақсад ки расходи бисёр мега надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 8600 мега. илтимос мега беҳтар занг назанед ба телефон, мақсад савдо намешавад. савдо танҳо назди мошинда. нархи ахирон шуд бародаро 8600. касони харидор ҳастед, рақамро рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти параттара дастрас кунед. бародаро каравани арзон пурсидӣ. дета караван мондагим. якта Астраев, якта Астраҷи. Астраев бародаро солаш 97, сӯзишвориш гази бензин, кузов универсалӣ, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин находове бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. мақсад ки ҳаваснаманд мошин бо камтарак расходш мекунӣ. 100% гашта истода бародаро. гази бензин кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Айни. нарша 29 000 сомон мега. бо харидори аниқ бошад мега муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақамро рӯи экранда занг занед, маълумоти параттара дастрас кунед. каравани навбатӣ бародаро Астраҷи, солаш 99, сӯзишвори гази бензин, кузов универсалӣ, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин ҳуҷҷат дорад. мотор, коробка, ходовои соз, задагӣ писдагӣ надорад. краскашам беҳад тозаи. балонаш ҳолати хуб қарор дорад. салонаш тозаи. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 54 мега. боз савдо мешавад бародаро.
касони хайдор бошед метавонед ки зангзани маълумоти пурратарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки мошин хона замин квартира чизе бори фурӯхтане ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародароне ки газели грузовой пурсидагӣ бидояд ёфтагем ҳолаташ хубай. соли 2006 сӯзишвориш бензин, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле ки мебинед бародаро састаниш хубай, краскашам тозаҳай, задагӣ пусидагӣ надора, варид кардагӣ мегӯяд нестай, рамаш созай, балонош ҳолати хуб қарор дорад. мошин на хадвай, ҳолати коридаҳай мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, яъне қумсангирда бародаро. нархша 24 000 сомон гуфта истодай, ахирон нархш будай. бародароне ки хайдори аниқ ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамеро рӯй кунед, занг занед, маълумоти пурратарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.